Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадин ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, ба шумо як канале ки беҳад пухтупазуш ҳамин суратош маълумай, аҷоибот чизое ки дар курс одамо меран ёд мегиранд, дар каналшон ҳамаш одди када фаҳмондагиай бо забони тоҷикӣ. Канал аз Тоҷикистонай дӯстони азиз. И кондитерин супер кондитерам гӯем меарза барое ки тамоми чизҳои нава барои шумо пешкаш мекунад. Канали навай оста бо тамоми ҳунарҳое ки худаш дора пухтупазуша дар каналаш мепартоям. Ман камтар зиёдтар наворо шуда ҳами реклама партофтум, барое ки и рости гап рекламарам нестай. Ман хостам ки ҳами духтара ҳунарое ки дар ҳақиқат ҳамихе ҳунарое ки дорад шумо дар ҳамаша нишон диҳам, ки подписчикои ман медонам ки ҳамихе ҳунарои катбонугие ки кондитерии нағза дӯст медоранд, ки бо тарзи осон, бо забони тоҷикӣ ҳамаш одди када фаҳмондагиай медонам ки дӯст медорам. Барои ҳамиё пешкаш кардам. Силкаша дар комментария закрепид мекунам. И тортҳои фасон мепазанд, меренга мекунанд, анам хеле зифир мекунанд барои рӯи торт. Ҳамаш ҳар якта чизаш отдельно навор кардагия дар каналаш ҳастай. Бо хай канал ки навай, нав як моҳ шуд кушодагиян, тамоми чиз ҳастай. Оста бо зиёд мешавад рецептошон. Даромада подписатсия кунен, айноми канали Мамалайф салом расонен. дӯстони азиз, бо як бонуи тоҷикӣ ки иққа ҳунарое ки дора барои шумо пешкаш мекунад. бори дигар ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадин ҳама каса ба канали мо. дӯстони азиз, подписчикое ки тоза ба мо пайваст шуданд, ба ҳамаи шумо хуш омаде мегӯм ба канали мо. тамошо кунед дӯстони азиз ки мо бо ҳамроҳи занҳои тоҷик у ҳафтарам ҳамихе шида ҷашн гирифтем, и ҳафтарам ҳамихе занако ҷамъ шуда дар як хона ҳамихел ташкилӣ када ҳамдигари қатӣ мешинем, суҳбат мекунем ва зиқиёи худмона мебурорем. дӯстони азиз, мо тоҷикем, бо дастархони тоҷиконаи худ ҳамеша зиндаем. дар куҷое набошем, дастархони тоҷиконаи худмона ором медиҳем, бо ҳамдигари ҳамватанои худмон ҳамихе мешинем суҳбат када. дӯстони азиз, имрӯз дар хонаи ҳамсоя мо анамхел шиштем, ҳама каса суҳбат кардем. барои подписчикои нав хеле шод шудам ки дар канали мо обуна шудан. ҳатман лайка фаромӯш накунен, аз шумо ҳичи намера. я лайк ин бо пешравии канали мо мешавад. барои ҳамин лайка бумонен, подписатсия кунен, то аз видеоҳои мо қафо намонен. дӯстони азиз, имрӯз тайёр намудани эклер ки хоҳиши бисёр подписчико буд ки ҳам торти дамски пальчики кунен, ҳам эклер. ман имрӯз ҳам хостам барои шумо тайёр мекунам эклер. як стакан об меравам, тамошо кунен, як қошуқ шакар ва камтарак намак, ним қошуқча бори намак меандозем. баъд 100 грамм маска, инам хел сливични маслай, маргаринай фарқ надорад, 100 грамм меандозем. баъд обда хел аралаш кардан мегирем. об мо хунукай бози дар плита мондагим каструла ҳамхе об гарм шудан мегирам, маскарам об мешавам. ҳамхе об шуд меҷӯша, баъд орда меандозем. ордам 1 стаканай, шумода хе нишон додам аввал чи дар кораи андохтанашда. 1 стакан орди дига, стакан пури баъд набоша, камтар 1 чилик бори холида, 1 сантиметр бори холи стаканмон. анам хел 1 стакан пур ба пур об мерава ё 1 стакана 1 чилик бори холи орд мерава. барое ки ҳарча якче намеандозем ки орд ба ғавси бад мекунад. ҳамхе дӯстони азиз, нигоҳ кунед, дар болои плита мондагиам ҳамхе кофтаестам ки то ҳамин ҳал шуданша. орд ҳал шава бояд. ҳатман дар каструл кунед, дар дег қиинтарай намешавад. дар каструл осонай, барои каструлои нержавӣ ки худша ҷудо кардан мегирада, намечаспонад. ҳам каструл камтар ғавзтар боша бо хубтараш, ин нозукиёи ҳами эклерай ҳамхел лапатка боша, осонтарай кофтанаш, қошуқ қатӣ қин мешавад.
хел лопатка дар ҳамаи магазинҳо мефурӯшанд, надошта бошен ҳатман бигирен, кортон осон меша. Ҳамаи кор дар кори чизай. Анамхе ҳал кардан мегирен. баъде ки диден ки ҳамихе тагиш қариба часпиданай, михе нигоҳ кунен, тагша бинед чӣ хел шуд уже сафедча мешавад. ҳамихе бом гирифта дар болои и тараф ай плита мегирем, кофтан мегирем. Бинен камтарак хунук мешавад. баъд якта тухма андохтан мегирем. ма 5 дона тухм андохтам. аввал 4 андохтем, ҳамихе 4 тухма андохтам ки суст нашуд. баъд бинен панҷумги тухмушда ба камтар аку сусти баъд бояд нашавад. ҳамихел нигоҳ мекунем. маълум айда ма ҳамихел якта сёмка кардам барои шумо фаҳмем ки чанд қадар тесташ чӣ хел боша. на сахти бад, на сусти бад, барое ки гулуш наметова сусти бад боша. ина бинен чӣ хел омадагие. намиқа сустию сахтиш ҳамиқа мебиёя. ҳам креми заварной када будам, анамуқай гӯё сахтиш. ҳамихел да агар ягон хел насадка надошта бошен, зиқ нашавен. ҳамихе мишок да мегирен ё ягон пакет да мегирен, лави пакета мебрен. ҳамихел дарозак мекунен бе ягон фигура. меша ҳамихе кругленки кунен, ӯ хелшам осонай бе ҳамин насадкае ки вай боша. гулмонак. намихе дӯстони азиз осонай тамошо кунен. ма ҳамашам барои шумо фаҳмондам. раҳмати калон барои дастгиритон дӯстони азиз, барои комментариҳои хубтон. касере ки комментария да ҷавоб надодам, шумо донен ки вай ҳаму наворе ки кардам, мисол влоги пухтупазӣ кардагимда комментҳо спам рафтага. кадоме ки мисол да ҳаму комментарияш нестай да навистагиш да комментарияи канали ма спам мерава. ира ма чанд бор шуд гуфтаниям, фаромӯш мекунам. вақти спам рафт, ма да намебуроя тамошобинон. ма нав мегум даром бинам, мега комментария удалӣ намега ё комментария нест шудагиай. ба ман наметонам хонда ҷавоб додарам наметонам, барое ки ман наметонам ёфта спама. як вақт мешуд ай ҳами версия пекамо мегем хай ира блогеро медонанд. ҳозир наметонам ҳамо комментариои спама ёфта. дӯстони азиз, анам хе ду намуд мекунам, ҳам круглиша, ҳам хеле шакли дарозакаш, барое ки ма торти чизам мекунам, дамски пальчикиам мекунам. шумо тамошо кунен чӣ хел бо роҳи осон. ҳамиҷода бемиксерам ҳами эклер кардан мешавад. дӯстони азиз, шумо бемиксерам бошен метонед. ана иҷода бо яктаи дига гӯё ки 3 лист шуд. сеюм листаш пур нашуд. 2 листам хе пур ба пур шуд. сеюм листаш я 8 донаи дига буд тамом. як порси эклер хела мешудай. ҳам торти дамски пальчики меша, ҳам боиқа мемона крем мекунем дар он шуда. дӯстони азиз, анамиқа идиюм лист шай. сеюм листша пухтанда ма кремошам тайёр кардам. инош уже хунук шудаги буд. инош хунук шудан мегира, креми морам тайёр меша. ози глазур тайёр мекунам. иҷода глазури мо 1 пиёла ширам неста, ним пиёла борияй бо остоста меандозен. обши 1 пиёла шир мешавад. камтараки дига меандозен. агар хоҳем ки глазуртон камтар биёя, ҳамиқа биё ки 8 қошуқ шира иҷода 4 қошуқ какао андохтам. какао барои чи бисёр андохтам ки какаои иҷа сиёҳ намекунад. дӯстони азиз, кам дози уқай хали сиёҳ намешава, шоколадни тёмни намеша. ба ҳаму хотир ма бисёр андохтам. шумо тонен агар бисёртар андозен, камтар андозен мешава. барои какаои кентасе Тоҷикистонда 1 қошуқ меандози сипсиё мекунам. уда бо ширам камтар меандозем. какаои ма ҳам ранги меги ки ордбори тез ғафс мекунаву бинен қа шоколадни накадистай. ина ба ососа камкамаки андохтам шир, барое ки сахти бад шуд. бо ҳами обши 1 пиёла шир рафт да ҳами глазур. хела глазур мешава. баъдам хем маргарин чизи дошта бошен, руғани алейнара мешава андозен, барое ки блеск доданаш. ҳам хали мягкӣ мешава. набини ранги шоколад шуд.
ҳам мягкӣ мешава, ҳам блеск метиҳа ҳами глазур. инам хе дӯстони азиз чӣ кардам? Сметанара гирифтам, 1 кило сметанаи ҳамиҷа нимша меандозам. 500 грамм сметана барои як торти нормалӣ меша, на калон ва на майда. Сметанае бинен 20%-и беҳад ғавзи хушрӯай. Бо сгушонка меандозам. Барое ки сгушонкара бинен ғавз нестай. Баъд миксерам дар кор нестай, ҳам хела лопатка қати аралаш мекунем. Сгушонкаша бисёртар андозем ки ранги мороженое мешава, беҳад бамаза мешава. инам хе дӯстони азиз тайёр шуд. камтари дига сгушони молокорам андохтам, барое ки хеле хушрӯ мазаш ранги мороженое мешава, ширинак меша. ма кальцо қати мекунам. бе кальцорам мешава, зиқ нашаве надоштагиҳо кальцо. ма ки ҳастай бо роҳи осонша хостам ки ай берун нараванда, ҳамааш якҷо ҷамъ шуда бестанд. кальцо боша бо хубай, набудагиш дам боло ба боло ҳамхе чиндан мегирем. намхе дӯстони азиз тамошо кунен. ҳар якташа боло ба боло мечинем. сер крем кунем ки як сутка дами имрӯз ки кадаина мисол ма ҳозир бегаҳӣ шуд, шабда саҳарда то саҳара мемонам дар холодильник меиста. баъд саҳар мегирим мебуримша, питатсия мекунам. хеле дар 1 соат 2 соат ба фикрам оқа питатсия намекунам. и торта дамски пальчики меган. Мешава ки ҳами эклерҳоро майда майда кунем. акма кори майдаи баъдаш бо вақти одама бисёр мегира. ҳамихе калоншам нақстарай. агар ки ба ҳазр ба хуш боши вақтам боша, баъд майда майда мекунӣ эклерчои майдача. круглиш қати ҳам мешава эклерҳои майдача. намхе дӯстони азиз крем ранги сливки омадага. сливкира бо ягон шакарай сгушони молокое мезанӣ, аҷоиб бамаза омадаге. хел фикр мекунам 20%-рам боша, лекин мазаш умуман намеги ваяй сметанаи 20%. ҳамаи ҷо дастаи хели сметана тайёр кунем, барое ки бисёр занҳо дар крем тайёркунӣ мушкилай. ман роҳҳои осонша барои шумо мефаҳмонам. анамхе эклера бинен. эклере ки ҳами дар ҳақиқат хушрӯ омадаге, дарунаш ковок мешава. дарунша бинен ҳуя ҳичи нест, дила надорад, хамирборӣ нестай вабше. ҳамхе ковоки ҳуй омадаге. кушодакай ҳар якташа ки мебирем, ҳамхе дарунаш даҳози крем мекунем. бисёр одамо ба креми заварной мекунанд эклера. ма хостам ба ҳами креме ки ҳозир тайёр кардам, ба ҳами крем дарунашда андозам. заварноям беҳад бамаза мешава. маскав сгушони молокорам мезананд, мекунанд дар эклер. агар ки заварной хоҳед, ина дар канали ма ҳастай видеои торти медовида крем заварноям навистагиам рӯи экранда. барои ҳамин подписчикон накованд, бисёр савол мешуд барои заварной. ай ҳамо гирифта тайёр кунен. дар эклер хоҳед ҳамхе креми заварной, асос заварной мекунам. и хелшам бамаза мебия, барои кремон беҳад бамаза, ҳам зиёди када буд. ҳамхе дӯстони азиз хай украшени ҳами эклера бо таби дили худ мекунем. тарзе ки ман мекунам осонакай. ай намучам кунем. барои як маърака, барои кӯдако беҳад интереснияй. ҳам чизи бамазаи эклер. ин хоҳиш бисёр буд дӯстони азиз. чанд та ҳамин наворот пухтупазда эклер навистагӣ буданд. ман гуфтам ки хоҳишҳои шуморо якта якта иҷро карда дар навораҳои ҳами пухтупаз мепартом. ина ҳами глазури тайёркардагимон. пешвақт эклера мехардем, болош камтарак шоколад дошт. ман хостам анам хали пешина эклеро бори биёя. метонен болои ҳамида бо стружки кунен, кокосови стружки. ман доштаму накардам. и хел роҳошам мешава. ҳамхе шоколада бо чормағза арехай майда мекунен, да болош ҳамхе
мепошен беҳад халиишам ба маза мебиёяд, барое ки буд ҳамихе эклерро пешвақт болужда камтар чормағз буд. чӣ хеле ки бо фантазия дорен бикунед. иншоалло бо навораи ояндада бо ҳамин чизои мехостагии шуморо ман тайёр мекунам. чизе ки менависен иншоалло ман фаромӯш намекунам. ман ҳамаи вая барои шумо тайёр кардан мегирам. ҳар я наворода кӯшиш мекунам ки ба дили шумо шавад. шумо лайка фаромӯш накунед дӯстони азиз. дуюм бор ай гуфтестам, барое ки як хел одамо хаёл мекунанд ки ай лайк ягон пул меравашон, ягон чӣ мерава, ки ҳичи намерад дӯстони азиз. фақат дастгирии и лайк канали мо бо пеш мерава. ин меҳнатҳои моро қадр кунед, барое ки ҳами паделица мешада ай лайки бисёр. ин ҳамихе ширинӣ бо лаззат тайёр кардам дӯстони азиз. барои як маърака, барои як ҷо ден раждения файрод мекунанд. зодрӯзи ягон кас боша хеле хурсанд мешаванд. як порсияш анами қадар, ҳам як торт шуд, ҳам инамихе анамиқа шуд. ягон таж хеле вай нест. гӯям ки ман усуда монда бошам, ҳамаш ҳамиҷа инамиқа меша як порсияш. ина хоҳиши якта апай меҳрубон мороженое бамбинара гуфтанд сёмка кунем. ай пеш хеле вақт шуд ки ваъда дода будему накарда будем. инам хеле мошинча мороженое дорад. ай иҷодай коктейлай нархош ина даже ҳастай грамм қати мефурӯшанд. 13 сомон анаи майдачаҳо. калонош инаишам 13 сомон. ани тараф 16 сомон. 10 сомон 400 тенге. 10 сомон. Ма 13 сомон шуд. анаи намудош 10 сомон. инаи намудош 10 сомон. ёш 15 сомон. 16 сомон. ин намудош се намуд се вкуса дорад. 1000 тенгеш 28 сомон. бо қимат инаиш вообще қимат 90 сомон. коктейлшам 10 сомон. на бар одама бинед чанд қадар очирад. тамоми намуди мороженое ҳаст. даже тамом шуда яхелша бинед кам мондай. ина барои шумо апаҷон ин наворай. ин намехе мороженоашона тамошо кунед чанд намудай. иҷода ҳастай баблгам, ами розвиш баблгам, иҷода бо кокосви ҳастай дар ҳам мороженое да кокосай баунтиш меган. мороженое баунти анами сафедаш. иҷода нам хел чизошай вафлини стаканчикош кулёка дагиай. касе чихе хоҳад анам хали бо коғази қитичаҳо метиян. хай чанд намуд касе чи хели маҳқулш бошад гуфтан мегира. иҷода ами ини хели пасибкоҳо доранд. чи хеле ки хоҳи пасибка метунанд. коктейлош ай тамоми намуди чизои ами хинак мороженоаш хинак коктейлош хинак ҳастай. ина нигоҳ кунем баблгам розвиш сафедаш кокос дорад. бо ҳастай шоколадный бу дафъош фисташковый буд, пистадорш буд гирифта будем, тамом шудай. аллакай се намуд мороженешон тамом шудай. шоколадный намо шоколадный гирифтем. беҳад бамаза буд. шоколад дорад рунушта майдаи шоколад. дӯстони азиз ба ҳами навора ба охир мерасонам. дар паноҳи Аллоҳ бошен то наворҳои оянда. худованд нигаҳбонтон бошад.